суқи саломат расидем таға. Короче, o'zi faqat nafasi chiqir bagi. Faqat nafasi chiqir. Ijada boyad, ay moshin brom, hamma raqati bob maslihат мекунем ва у мара мефahma. Bob, ма бояд ҳозирак хона брам. Тағай ҷун, мара мози ганда Фариде сақурото биолим, неки ёзи бояд кора ҳал кунем. Бахшиш, меша муфассалтар фаҳмонӣ. Хулосати вақте ки Короче, бозида омади братан. ма бозида нестам. Ягон вақт ма бозида набудам. Да ёдорӣ ма гуфта будам, ма розигӣ надода будам, одам. Неки о фикр дорам ту бозидаи. Ма охи бозида нестам. Охи ма бозида нестам. Ма ягон вақт бозида набудам. Ма бозида нестам. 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 Чӣ уҷа дромади? Тез гибро. Оли бе. Ту пешаки ҳама ёра план кашиди. Мақсадат ҳамин буда? Ту мара подставит кади. Хайч кунам мекунам. Но ман медонам ки подстава. Подстава кадам? Алла тавбара. Ту чиқа кади? Чиқи? Тира фикро да чун ҷо боша айби ма чи? Медони, у холашка ҳамаша мада гуфта. Ҳамаша гуфта ки ту ки? Ту чи хели одами. У холашка тарчи ғайбат кадан мегира. Боя ки нагуфта бошата ки у ҳамкорша кишта буд. Ту ҳамкорта кишти? Не, ама тои дараҷара мирғ нестим ура лойлиқа киштагие. Анака гӯш ки таға чӣ хеле шида будам ҷо. Вақте лойлиқа амаишо ту документураи корхона дизид, ма қати нағзибек то хиди базаи мираж кофтанӣ рафтемша. Таға, як тиру як нишон. Як тир як нишон. Боши брат. Лойлиқа медонист ки мо ба сар шавместем. Дуни лиф бомба ба ҷо кардам. Нея! Ман меброрум та брат. И ганда кори безеб буд. Лойлиқа да коми бизӣ када буд пешаи мо. Безеб ку? Лойлиқара ба ҳам хе наёфтем дар дарни лифт бояд ма мешидам, на ин ки нағзибек. Майлиш, боб, илтимос, хоҳиш мекунам, мара сарти хона брам. Шайхус ма тира мефаҳмам брат, неки одамои ӯ холашка уже ба фикрам хоната тухму тор кардагиян. Ай пишти мо боша ҳози мумкин як талпа сархир омадааста. Вақту тахмина хонада. Ку бугу тахминара дар ҷо ба ҷо кунам аку. Ишбо кияй? Кияи? Боб! Ҳенеки як чи ғам додӣ. пешонӣ. Ту олиам зиндаӣ? Агар ман тура бикушам, приёра мехоҳам. Фаҳмо. Неки ирӯз рӯзи ту нест, ҳама хене шайхуз. Шайхуз. Алло, бахшиш ҷон, ҳаминҷа корум камтар бисёр шид, бо куртама дузанда ҷазир кадай. Ма ҳози меброми қапас да хона мешам. Не, майра нагуфтам, хона нара, илтимос, хона нара. Бо чӣ гап шид? Не, ҳичи не, марам дер кардам бароям ӯ. Хостум бугум биё луч да пеши психолог ва мехрем. Ҳо, майли, тинҷи охи? Ҳо, ҳамаш 100%. Барои ки хеле гав задестай ки гӯё дар центр ба калуш қапидиянед. Тенҷи бад гуфтӣ хандаовар буд. Имрӯз да гап нест.